ҳар як қадам дар мамнӯъгоҳи бешаи палангон ҳаяҷоновар аст. На барои он ки роҳ тӯлониву душвор менамояд, балки ҳар қадам дар ин ҷо метавонад ба як кашф табдил ёбад. дар ин ҷо шитоб маъно надорад, зеро табиат худро танҳо ба касе мекушояд ки маҳорати гӯш кардан, бо меҳр назар намудан ва дарку эҳсосро соҳиб бошад. масалан, ин хукбачае ки лаби ҳавз бо меҳр ҷониби фишанги наворбардорӣ нигоҳ мекунад, танҳо дар назари касе менамояд ки бо мақсади донистан ва огоҳ будан вориди беша шудааст. ҳамин ки камера наздик шуд, ӯ низ роҳи гурезро пеш мегирад. дар қадамҳои пурҳароси ин хукбачаҳо низ дарси бузурге наҳуфтааст. он нишон медиҳад ки ҳаёт барояшон арзиш дорад ва мехоҳанд муҳофизат шаванд. нигаҳбонони мамнӯъгоҳ на танҳо тавассути дидбонгоҳҳо бешаро назорат мекунанд, балки ҳар кадоме дар минтақаҳои алоҳида гардиш карда атрофро ҳамеша зери назар доранд. тамошои сайругашти харгӯш низ дар нимашаб хеле ҷолиб буд. ором вале боэҳтиётона қадам мезанад. он низ вақте боварӣ ҳосил мекунад ки атрофаш чандон амн несту нафаре таъқибаш мекунад, миёни алафзорони хушкида худро пинҳон менамояд ва аз сурохи бутазор атрофро назора мекунад ки оё хатаре вуҷуд дорад ё не. гӯшҳояш ба ҳар овози ночиз ҷунбиш мехӯранд. ҳис мешавад ки эҳсоси ногувори харгӯшакро азият медиҳад. ҳушёрона махфигоҳи беҳтаре меҷӯяд ва шояд ин амали харгӯш ҳам нишонаи заъф набошад, балки ҳушёриву зиракиро талқин намояд. баъзе ҳайвоноти нодире ки бисёриҳо дар мамнӯъгоҳи бешаи палангон орзуи диданашонро доштанд, ҳамкорони мо муваффақ шуданд ки на танҳо онҳоро бинанд, балки ба навор гиранд. дар ин бешае ки қариб 50 000 гектарро ташкил медиҳад, мушарраф шудан ба дидани чунин ҳайвонот, хусусан гурбаи даштӣ, хушҳолкунанда аст.